мирзо исмоилзода раиси ширкати саҳомиву холдингии кушодаи барқи тоҷик президенти федератсияи тенниси рӯи мизи тоҷикистон интихоб шудро ба ин вазифа дар ҷаласаи пленуми федератсияи мазкур ки рӯзи 28 апрел дар шаҳри душанбе доир гардид интихоб карда. мирзо исмоилзода ки 11 марти соли 1967 дар шаҳри кулоб таваллуд шудааст, аз 26 августи соли 2015 раиси ширкати кушодаи саҳомиву холдингии барқи тоҷик мебошад. ба рушди тенниси рӯи миз ҳамчун намуди олимпии варзиш дар манотиқи мухталифи тоҷикистон бахусус дар шаҳрҳои душанбе, хуҷанд, кулоб, ҳисор ва ғайра таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда мешавад. дастаҳои мунтахаби тоҷикистон оид ба тенниси рӯи миз солҳои тӯлонист ки аз ҳисоби варзишгарони ин шаҳрҳо таркиб меёбанд. ин намуди олимпии варзиш бахусус дар замоне ки заид саидов соҳибкори тоҷик вазифаи раиси федератсияи тенниси рӯи мизи тоҷикистонро ба зимма дошт, рушд карда буд. варзишгарони тоҷик имкони дар мусобиқоти мухталифи байналмилалӣ ширкат карданро доштанд. мусобиқаи байналмилалӣ барои ҷоми тенниси рӯи мизи тоҷикистон ки бо ибтикор ва кӯмаку дастгирии молии заид саидов моҳи октябри соли 2012 дар душанбе бо ширкати теннисбозон аз Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Татаристони Русия барпо гардид, ба рушди минбаъдаи ин намуди олимпӣ дар ҷумҳурӣ мусоидат намуд. рақобат бо варзишгарони хориҷӣ дар ин мусобиқа ба теннисбозони тоҷик имкон дод ки таҷрибаи хуб касб карда маҳораташонро такмил бидиҳанд. мақомоти нави федератсияи тенниси рӯи мизи тоҷикистон низ мақсад дорад ки бо гузарондани мусобиқоти дохили кишвар истеъдодҳои навро аз байни варзишгарони тоҷик дарёфт намуда ба ҳайати дастаҳои мунтахаб дохил кунанд ва онҳоро барои ширкат дар мусобиқоти байналмилалӣ сафарбар намоянд. тенниси рӯи миз яке аз намудҳои шавқовару дӯстдоштаи наврасони ҷавонони тоҷик ба шумор меравад. бинобар ин бо супориши президенти тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама боғҳои фарҳангу фароғатӣ гӯшаи махсуси тенниси рӯи миз сохта хоҳад шуд, ки барои оммавӣ гардидани ин намуди варзиш дар ҷумҳурӣ мусоидат хоҳад кард.